дар кадом ҳолат мо бе сум бизнес карда наметонем? дар ҳолате ки ай бахилӣ мо гузашта наметонем. Барое ки дар замони ҳозира гап дар миқдори маҳсулот нест, гап дар тарзи интернет маркетинг ва тарзи фурӯшоте. Ки интернет магазин либосҳои занона кушодагиай, ки қарздор шудагиай. Вақте ки бора заден, баъд мебиёен сар мекунен фикр кардана ки чӣ хира фурӯшум. Масалан, шумо айхитой электромобил оварданед. 10 электромобил овардан фурӯхтан да чанд сум расход мешавад? Ман чӣ кор мекунам? Ака ман метавонам мошиноятро барои фурӯхтан дар интернет реклама кунам. Дар муддати 2 моҳ ягон мошин фурӯхтан натонам. Мада дар корай ки ман айхитой бурам мошин биёрам ё ки не? Чӣ зурай бефоиз ҳаракат кардани фурӯхтани бори дига каса барои фаҳмидан ва ҳамин чиз савдо мешавад ё ки не? Ё ки таваккалӣ $200,000 дар риск кардан бор задан ва ё 7-8 бизнес намекунанд ва ё 7-8 MVP мекунанд. Ман барои 8 намуди чиза санҷидан чанд сум расход кардам. Дар интернет маркетинг фарқ надора ту чӣ мефурӯшӣ. Ман чанд сум қати сар кардам бизнеса. Ман метавонам оянда муваффақ шавам, мисол як рӯзда 2-3 мошин фурӯшам. вақте ки шумо либосҳои занакӣ фурӯхтанед, интернет магазин кушоданед. Фаҳмидем? Ки интернет магазин либосҳои занона кушодагиай, ки қарздор шудагиай. Ям кас ҳастай? Кушодагиай, қарздор шудагиай. То есть масалан аксарияти ҳолат чӣ мешавад? Шумо мерен ба пули калон бора мезанен. Вақте ки бора заден, баъд мебиёен сар мекунен фикр кардана ки чӣ хира фурӯшум. Ҳастаем хе? То есть аввал чӣ кор мекунен? Аввал бора мезанен, баъд чӣ? Баъд мебинен ки ӯ мефурӯша ё ки не. MVP санҷидани талабот. Масалан, шумо айхитой электромобил оварданед. Бигем 10 та электромобил оварданед. 10 электромобил овардан фурӯхтан да чанд сум расход мешавад? $200,000. Хай среднем $20,000 бигем як мошин, қимату арзон $20,000, $200,000. Шумо мезанен $200,000 да, баъд мебиёрен, шумо бояд ӯро бо қиматар фурӯшен ку. Некем наметонен фурӯхта. Сабаб набудани MVP, то есть якум қисми риск менеджмент MVP. А шумо бояд чӣ кор кунен? MVP-ра чӣ мекунен дар ҳолати электромобил? Дар Тоҷикистон уже ҳастай одаме ки электромобил фурӯхтестай? Ҳастай ё шумо якум одаме ки оз медорен? Ҳастай. Дар Тоҷикистон ҳастай одаме ки либоса дора барои фурӯш? То есть шумо пули худтона расход накарда мерен пеши одаме ки уже дора ҳамун маҳсулоте ки шумо оли хароҷот карданед. Некем шумо хароҷот намекунен. Фаҳмиден? Ва мегӯен ки ака мисол шумо электромобил доред, 20-30 та ҳастай одаме ки 20-30 та электромобил дора. Даже зиёд астанд, 200 та меовардагӣ астанд. Ман бигӯм ака чанд сума электромобил? Мисол шумо фурӯхтестед, бигзор. Чанд сума электромобил? $20,000. То есть нархи фурӯш. Ака чанд та дорен? 100 та. Ака ман агар фурӯшум, ман шумода клиент биёрам фурӯшум, мада фоиз метен? 5%. Чанд сум мешавад? $1,000. $1,000 пули безеба ё кам? Соз. Ая фурӯш. Ана ки ман чӣ кор мекунам? Ака ман метавонам мошиноятро барои фурӯхтан дар интернет реклама кунам. Метавонам сайт кушам реклама кунам. Ман дальше чӣ кор мекунам? Номтон чия? Ман дальше пеши Файзалӣ мерам. Мошиноша камерам, Инстаграм мекушам, реклама сар метиҳам. Мошиноша реклама мемонам. Агар ки дар муддати 2 моҳ ягон мошин фурӯхтан натонам, мада дар корай ки ман айхитой бурам мошин биёрам ё ки не? Не. Барои чӣ дар корай? Агар ки ман пеши ягон мисол шумо либосаи мардакӣ мефурӯшед ё ки ягон либоса мефурӯшед ё ки ягон чиз. Ман мерам мегӯм ака ҳамин любой одаме ки бор дора, шумо агар пешниҳод кунен ки ман мефурӯшум, як муайян фоиз метиҳатон. Ҳамхе аст? Даже бигзор ки фоиз натиҳа. Агар шумо даже чӣ зурай бефоиз ҳаракат кардани фурӯхтани бори дига каса барои фаҳмидан ва ҳамин чиз савдо мешавад ё ки не? Ё ки таваккалӣ $200,000 дар риск кардан бор задан?
ту да иҷа ягон сум корам накунӣ, нозато қарздорам намешӣ, зарарам намебинӣ. фаҳмидӣ? Не ки ман боварӣ дорам ки всё равно нестай одаме ки бигам ата дасту наметам. То есть пуррай одаме ки любой пеши любой одам бирен, хонаша мефурӯшен метиятон, мошинша мефурӯшен метиянд. Мисол цехи парда бирен, бигем ки гӯш кун ман цехитра мефурӯшам, биё ҳамкорӣ кунем. Чӣ хеле ман дар нархи оптом бите, ман мисол бисёртар кор кунам. Цехи курпача бо чӣ? Флипчарт мешава фурӯхта, кресла мешава. Шумо агар заводи кресла бирен бигем ки биё ман креслои тира фурӯшум, ман дар фоиз бите метиятон фоиз ё ки не? шумо да даже не то что фоиз, шумо метавонед нархи оптом қатиш ҳамкорӣ кунед. Мисол цехи мягкий мебел мерен, мегӯянд ака биё ту ман дар нархи оптом бите, ман бори тира савдо мекунам. аввал да агар шумо қати цехи мягкий мебел ҳамкорӣ карда фаҳмидем ки дар 3 моҳ ягон чи фурӯхта натонен, дар кора рафтан $100,000 да цехи хитона кушодан. фаҳмидем MVP чие? фаҳмидани талабот бе кардани хароҷот. озӣ фаҳмидастен чӣ шогирдои мо 7-8 бизнес мекунанд дар 2 моҳ ва ё 7-8 бизнес намекунанд ва ё 7-8 MVP мекунанд. фаҳмиден? ва ё Instagram мекушоянд, партнёр мекованд ва ё партнёр мекованд. масалан номтон чие? Файзалӣ. акай Файзалӣ, ман клиентам меқапам интернет, пеши шумо мебиёрум, шумо фурӯхтен, ман дар 5% метен. мешава? розӣ? меша розӣ? ман дар барои интернет клиента қапидан пеши Файзалӣ овардан дар соҳаи электромобил таҷриба дар кора ё ки не? аввал да кӣ мефурӯша? То есть ту мефурӯшӣ? Не ки ман ва ту кием? мо партнёрем. вақте ки мо якҷоя ҳамкорӣ кардем, ман метавонам гуфта ки мо мошин дорем. ман не, мо мошин дорем, мо қати партнёр мошин дорем. вақте ки шумо цех дорен, ман мебели шуморо дар цех мефурӯшам, мягкий мебелтона, мо қати шумо ҳамкорӣ кардагием. даже ҳатто ман рафтам ипек шудам, қати шумо шартнома бандистам ки мо, мисол ман аптавики шумоюм. ман метавонам гуфта ки мо қати партнёрмон цех дорем. то есть мо партнёрем. фаҳмидем? То есть мо партнёрем. вақте ки ман сар кардам мошина қати шумо натонистам фурӯхта, дар кора мада дальше мошина овардам. не, а вақте ки ман мисол задам 8 чиза фурӯхтанӣ шидам, натонистам, баъд омадам ки мягкий мебел шидестай. значит ман бояд чиро интихоб кунам? мягкий мебел. ман барои 8 намуди чиза санҷидан чанд сум расход кардам? хай таргета расход мекунам 200 суми дар ҳар як проект. не ки маъмурам бо савол мешава ки чӣ кунам ки вообще без сум кунам? вообще ман 200 сумам надорам. 200 сумам надорам. ман меқапам, номтон чие? ман пеши акай берӯз меём. ман мегӯям ки акай берӯз, ман як идеяи зур дорам. як акай ёфтагиам, номтон чие? як акай Файзалӣ 100 та мошин дора. ман мегӯям интернет ами фикр мекунӣ ки дар душанбе ай ҳама бисёр мошин ки мефурӯша акай берӯз? мошин бизнесо бисёр мефурӯшанд ё ки авто Дубай тиҷи мисол. худаш дора мошин? не надора. то есть мошин надора, не ки ай ҳама да бисёр ам мефурӯшанд ё ки 4 та 4 МК. то есть ай ҳама бисёр ва ё мефурӯшанд. значит барои мошин фурӯшидан мошин доштан дар кора ё ки не? не. яке дошта бошӣ мешавад, яке надошта бошам чи? созай. ба фикри шумо ай ҳама бисёр хона одаме мефурӯша ки 10 та хонаи худша дора ё ки SK Estate? барои чӣ? барое ки дар замони ҳозира гап дар миқдори маҳсулот нест, гап дар тарзи интернет маркетинг ва тарзи фурӯшоте. урӯз якта оефтоире ку гуфт ки ман 10,000 биромадагиам. антен мечаспондам, гуфт 50 сомон кор, 700 сом кор мекардам, ба 10,000 шид. дидем? вақте ки омадагӣ ба дарс, баъд антен мечаспонд 50 сомон да. баъд реклама сар дод, воронка кард, чанд чизое ки мо дарс метиҳем дарсода. баъд савдош хест, бисёртар сар кард фоида кардана. не ки ай сабабе ки фоидаи як фурӯш 50 сомон ай, миқдори фурӯш бисёр ай, фоида кам. ва ман гуфтам тоир, ту бояд як чизи қимат фурӯшӣ. барое ки дар интернет маркетинг фарқ надора ту чӣ мефурӯшӣ. чизи қимат фурӯхтӣ 10 чиз мефурӯшӣ, чизи арзон фурӯхтӣ 10 чиз мефурӯшӣ. просто ай чизи қимат фоидаш бисёртар мемонад, ай чизи арзон камтар. то есть
ҳаракат як хелай. фаҳмиде, не? То есть чи ту хона фурӯхтӣ дар интернет 10 та, чи ту 10 та қурут фурӯхтӣ, яъне дар интернет бигем ҳаракатош як хелай. Просто 10 хона ту $10,000 кор кардӣ, ай 10 кило қурут ту 200 сомон кор кардӣ, мисол. Ана номтон чӣ буд? Берӯз, а? Ман мегӯм акай берӯз, ман мисол ай шумо чӣ буд? Я акай Файзалӣ қати ҷура шинос шудагиам, 100 та мошин дора. Ман мегӯм ки интернет магазин кушом, ҳамин мошинаи акай Файзалиро рай кунам, реклама кунам. Аз сари ҳар як мошин мада 5% метия. Не ки мада барои реклама кардан сум дар кора, ман даже 100 сомон надорум. Не ки ман кирое ки ман қати ту ҳамкорӣ кунам, ту метавонӣ мада 5000 сомон битӣ, 5000 сомон битӣ, ман тура ай фоидае ки худ мекунам 20% додан мегирам. Розӣ? 100% розӣ. Агар ки ман шартнома мекардам, нотариально печат мезадам, документ бовар мекардӣ ман? То есть ман мекунам ҳамин кор. То есть не просто бла-бла-бла, а ака ман шартнома мекунам, ИП мекушам, то есть печат мечат ҳам нотариус қати вай мекунем. Тамом? Ки мисол агар пеши шумо меомадан, майли 5000 не, даже 1000 сомон барои реклама. Ки медодак буд барои 20%. Ки медона ки оянда чӣ мешавад? То есть ам қамбасай. То есть неҷа 10% даст бардошт. Морам ҳам хе мегем. 10% даст бардошт значит чӣ? Значит ай 10 одаме ки ту мери сум талаб мекунӣ, 9 таш намета, но 1 таш мета. Фаҳмидем? Ма ина 5000-ам гирифтум, 20% чӣ ма додум? Даромадма. Ма чанд сум дорум? А? Не сум. 5000 мисол, дорум 5000. 4000 сомон. Бо ма чанд та мошин дорум? Ма чӣ дорум? А? Чӣ надорум? 100 та мошин, и 100 та мошин ма намеша? О, шартнома кардем, а? Мисол ман 5000 гирифтам, 1000 сомонаш да чӣ кардам? Не, шаҳодатнома кушодум. ИП, то есть ман мегӯм ки ҳамаш қонунӣ шава. Ман рафтам ИП кушодум. То есть ман ИП кушодум. Қати ту ҳам шартнома кардам, қати турам шартнома кардам. Ман чанд сум қати сар кардам бизнеса. Ман метавонам оянда муваффақ шавам, мисол як рӯзда 2-3 мошин фурӯшам. А як мошин чанд сум фоида мекунам? $1000, 20% чанд сум мира метавонам? $200 ша. Хай бигем ки агар ман даже як моҳда 10 мошин метавонам фурӯхта. Мешава? Ай 10 мошин чанд сум кор мекунам? $10,000. $10,000 чанд сум шатра метавонам? $2,000. Ты да выгоднее чиз. Ого. Ты довольный. Ты да выгоднее ки ман ҳар моҳ 10 мошинро фурӯшам. Ты да выгоднее. Ман да выгоднее. Ҳар семон да выгоднее. Ягон ҷои фреб астай. Мешава ё ки не? Як қарсаки мешиданӣ бизанед. Ози шумо фаҳмиден шогирдои мо чӣ хел кор мекунанд? Яке ай тарз. Баъд вақте ки ман кор кардам мошино, баъд мефаҳмам ки акаи Файзалӣ, ама шартномаро мисол 3 моҳа мекунам ё ки 6 моҳа мекунам. Баъд ман мегӯм ки баъд ман 6 моҳ мошинаи акаи Файзалиро фурӯхтум. И ман уже мошинои акаи Файзалиро ай худи акаи Файзалида зуртар фурӯхтестам. Баъд уже акаи Файзалӣ чӣ мега? Мега ки Навид, биё ихе кунем, ман тура дига 5% наметиём. Ман тура фоидаро 50 на 50 метиём. Мекади бам хеяка. Агар медонистӣ ки ман ганда бисёр фурӯхтестам. Уже мегуфтӣ ки гӯш ки ту сум натей, ман сум метум. Ман бо меёвум, ту бо меёфти зиёдтии сум ки а ягон ҷо меёфти суме ки бо влажид кунӣ ки барои ки савдо бисёре. А дар кадом ҳолат мо бе сум бизнес карда наметонем? Дар ҳолате ки ай бахилӣ мо гузашта наметонем. Не ман дига каса чӣ ба фоиз бутам? Ман инвестиция намегирам. Чӣ ба? Охи ман инвестиция бигирам, бояд ура сум бутам ку. Ман мегӯм ту ҳичи надорӣ. То есть анде 20% натиём гуфта чӣ? 80% фоида мемона. Барои чӣ? Барои бахилӣ. ё ки вообще баъд мешава ки акаи Файзалӣ 20% фоида медидай, ҳамаи кора ман мекардам, 5% мада медодай. Бо чӣ? Бо бахилӣ. MVP фаҳмиден чи ай? Фаҳмиден? То есть мо аввал реклама сар метем барои бифаҳмем ки вообще мо талабот дорем дар ҳамин соҳа ё ки не.